дар коқи фарҳанги шаҳри Хисор бо иштироки сершумори занону бонувон Рузи Модар бо шукӯҳи хоса таҷлил гардид. раиси шаҳри Хисор дар симои иштирокчони ҷамомат тамоми занону бонувони шаҳри Хисорро бо ин санаи фархонда иди баҳору зебои Рузи Модар табрик гуфт. қайд гардид ки роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Хисор ба ақлу заковати занон эътимоди қавӣ дорад ва саҳми онҳоро дар пешравии тамоми соҳаҳои хоҷагии халқ эҳсос менамояд. имрӯз зиёда аз 200 нафар занон дар вазифаҳои роҳбарикунанда фаъолият доранд ки дар иҷрои вазифаҳо ҳамеша пешсафанд. зимни баромадҳо таъкид шуд ки ниёгони соҳибилму бо фарҳанги мо ба қадру қимат ва эҳтироми модар ҳамчун офарандаи ҳаёт ва парварандаи арзишҳои волои умумибашарӣ ба монанди муҳаббат ва дӯстӣ, адолатпешакиву ҳақталошӣ, сулҳу оромӣ дар оилаву ҷомеа, тарбиятгари инсони поксиришту накӯкор, далеру шуҷоъ ва ватандӯсту ватанпарвар мерасиданд. маҳз ба ҳамин хотир барои мо мафҳумҳои модар ва ватан ҳаммаъно ва бисёр азизу муқаддас мебошад. аз ҷониби мақомоти иҷроии ҳокимияти маҳаллии давлатии шаҳри Хисор ба як қатор занони фаъол ва собиқадорони меҳнат ифтихорнома ва тӯҳфаҳои арзишманд тақдим карда шуд. дар ҳақиқат мақому манзилати волои модар, заҳмату шабзиндадориҳои ӯ ва рафтори неку пурмуҳаббаташ нисбат ба наслҳои башарият боис гардид ки модарро ҳамчун бузургтарин ва муқаддастарин инсон ҳамеша дӯст доранд ва азиз шуморанд. дар анҷоми чорабинӣ аз тарафи ҳунармандони хонаи фарҳанг ва хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳри Хисор барномаи рангини консертиро пешниҳоди аҳли толор гардониданд.